Ассалому алайкум дӯстони азиз ва обуначиҳои канали мо Насим Теҷе. Ҳама каса созен хубен, зиндаву сарбаланду хонобод бошед. Дӯстони азиз, имрӯз 5 майи соли 2025 мебошад. 1000 рубли русӣ баробар ба 125 сомонӣ мебошад. Ва агар шумо чунин хонаҳои фурӯшӣ ёки замин, квартира, хулоса мошин дошта бошед, барои реклама кардан ёки фурӯхтан, марҳамат дар WhatsApp мо роё кунед. Иншаалло ки реклама карда дар муддати кӯтоҳ фурӯхта медиҳем. Дӯстони азиз, лайкҳоро бизанед, ҳатман дар канал подписатсия кунед. Рости гап, навори имрӯза беҳтарин навор шуда ки хонаҳои фурӯшӣ қариб аз ҳамаи шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурии Тоҷикистон бари шумо ёфтагием, пешкаш мекунем. Дӯстони азиз, ба ҳаматон тамошо бифароғад, дастгири шумо пешравии канали мо мебошад. Ассалому алайкум дӯстони азиз ва муҳоҷирон. Касоне ки дар Федератсияи Россия бошед, марҳамат, мо ба шумо ширкати бародармонро тавсия медиҳем ки границаи Қазоқистон мебарад. Одами боварнок мебошад ва ҳатман аз номи сомонаи Насим Теҷе салом расонед. Иншаалло ки скидкаи хуб мекунад. Дӯстони азиз, шуморо аз Москва ва Московская област гирифта бурда ба ҳуҷҷатҳои шуморо тахт карда ба ҷои зистатон гирифта мебарад. Марҳамат, муроҷиат кунед. Ширкати бародармон дар хизмати мову шумост. Ба ҳаматон роҳи сафед. дӯстони азиз, инак мегузарем ба якумин эълони имрӯза. Хонаи фурӯшӣ аст, қарор дорад дар ноҳияи Нуробод, ҷамоати деҳоти Ҳакимӣ, кӯчаи Лайрон гуфтагиай. Хулоса хона дуошона ҳастай, 8 дар хона мебошад, 4 дар хона дар боло, 4 дар хона дигар дар якум этаж. Масоҳати заминаш гуфтагиай ки 16 сотиқ заминай. Ҳуҷҷатҳои хона ҳамаш 100% ҳастанд. Нархи хонара 410 000 сомонеш мегӯяд. хулоса дата калидори калон дорад, боз аз 410 000 сомонӣ арзони хуба мешавад. Дар рақамҳои 908 44 73 11 қад метавонед занг бизанед. инаи ҳавлӣ пеши хона. хоб инаи дохили хона мешем ҳозир худо хоҳа. бисмиллаҳи раҳмони раҳим. ина айдар медарой, ин тараф хона. хоб ин тараф дар хона ха инош беримонтонака зиметажам беримонта. инаи дар бания о инаи хона ремонт кардагиян. хона ремонт кардагия хай камтарак толигрангай барои ремонти хона. дӯстони азиз, дигари эълони мо замини фурӯшӣ ҳастай бо нархи арзон қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, тарафи Чорбоғ ва ҷамоати деҳоти Симиганҷ. хоб деҳаи Гули Сурх гуфтагиай. дӯстони азиз, масоҳати замин 8 сотиқ заминай. оби свет мушкилӣ нест. хулоса ҳуҷҷатош қарор дорад. нархи замина 90 000 сомонеш мегӯяд. дӯстони азиз, дар шаҳри Ваҳдат, ҷамоати деҳоти Симиганҷ гуфтагиай. аз номи сомонаи мо Насим Теҷе салом расонед. иншоалло ки аз 90 000 сомонӣ арзон мешавад. дар рақамҳои 1201 охириш қади рақамҳои расистки WhatsApp дорад. дӯстон, тариқи WhatsApp дар тамос бароед. дӯстони азиз, дигари эълони мо хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Рӯдакӣ, деҳаи Иттифоқ дар қарор дорад. деҳаи Иттифоқ гуфтем. ду хона як калидори калон дорад. масоҳати заминаш 3 сотиқ заминай. хулоса мошин бозор гуфтагиай ки дар назди хона ҳастай. 300 метр дур мебошад. масҷид 50 метр, мактаб 1 километр дур ҳастай. свет бе ягон камбудӣ подвали 10 метра дорад. мошинои яъне ки 41 қарибай
яъне ки каничкаи 41 ба қариб мебошад, хонара меояд. Документҳояш ҳамаш 100% ҳастанд. Деволо як қисм семинблок, як қисми дигараш хишти пухта мебошад. Нархи хона дӯстони азиз 280 000 сомониш мега, муомилаи хуб ҳам дорад. Дар рақамҳоро экранда 987 75 55 96 қари тариқи номерҳои ватсапшон метавонед дар тамос шавед. шербачаҳакҳои ноҳияи 5 дар ҳамин ҷо ҳастем дӯстони азиз. Хонаи арзон мекови ина марҳамат дӯсти азиз ба ҳамаи яъне ки хонаи арзон барои хидакта мебошад. Хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи 5 ҷамоати озодагон деҳаи кушкия гуфтага дӯстони азиз 4 дар хона мебошад, дар 10 сотиқ замин сохта шудааст. Хулоса гуфтага ки дӯстони азиз ҳуҷҷатҳош қарор дорад, дар ном ҳастай, муомила ҳам дорад. Мактаб 1.5 километр дурай, магазин 500 метр, гирди хона маҳкам нестай. Хулоса дӯстони азиз ана хонаҳо 4x3 мебошад, калидораш 2-3 мебошад, якта временка дорад 4-3 ҳастай. Ошхона, кухни, баня ҳастай, ҳамаш яъне ки қоидави ҳастай дорад, яъне ки нархша 170 000 сомониш мега дӯстони азиз. Нархаш боз арзони хуб ҳам мешавад. Дар рақамҳои +7 902 985 43 44 қади тариқи номерҳои ватсапшон занг мизанед. дӯстони азиз, дигари эълони мо хонаи фурӯшӣ ҳастем, қарор дорад дар ноҳияи Фархор, маҳаллаи Уртабуз, болои заправкаҳо. Хона якум мебошад 4x2 метр, дуюм хонаш 5x3 метр, яъне ки дар хона дорад дӯстони азиз. Масоҳати заминаш 6 сотиқ заминай. Мошинбозорда наздикай, районам наздикай. Монтаж свет кардаги тайёрай. Як хонаш стяжка кардагӣ шкатур дар тиреза дорад. Документҳош 100% ҳастанд дӯстони азиз. Обу свет мушкилӣ нест, калоде 100 метр дур астай. хоб нархи хона дӯстони азиз 105 000 сомониш мега, боз муомила дорад гуфтагиай. 6 сотиқ замин дар хона бо калидораш. нархаш гуфтам 105 000 сомониш мега. арзони хубам мешавад. Дар рақамҳои 0399 қади ватсап дорад дӯстони азиз. тариқи номерҳои ватсапшон ҳатман занг бизанед. ва дӯстони азиз, ногуфта намонад ки инаи рақамҳои ватсаби мо ҳастанд. агар шуморо чунин хонаҳои фурӯшӣ дошта бошед ё ки замин, ягон техника, мошин, хона, замин, хулоса лобо чиз доред, барои реклама кардан ё ки фурӯхтан, марҳамат дар ватсаби мо суратоша қати маълумотош партоед реклама карда дар кӯтоҳтарин муддат фурӯхта медиҳем. Зиндаву сарбаланд бошед. дарси навора мо сар мекунем. ба ҳаматон тамошои бо фароғат. дӯстони азиз, касоне ки аз шаҳри Ҳисор хонахар бошен, ина марҳамат хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Ҳисор дар деҳаи Уртабуз тарафҳои, яъне ки ҷамоати хулоса шарораш мегӯянд, хулоса он тарафҳо. хоб дар хона мебошад дӯстони азиз. 2.35 сотиқ заминаш ҳастай. 2.35 нархша 140 000 сомониш мега. марҳамат дӯстони азиз, касоне ки хонахар бошед дар шаҳри Ҳисор гуфтем, бо нархи арзон срочна фурӯшӣ. нархаш 140 та. рақамҳо барои тамос баромадан бо соҳиби хона 985 73 71 72 қади рақамҳои дастишанд ва рақамҳои ватсапаш охириш 77 60 қади рақамҳои ватсапшанд метавонед занг бизанед.
дӯстони азиз, ана касоне ки агар хонаҳои фурӯшӣ дошта бошед ё ин ки замин ягон техника хулоса лӯбои чиз доред барои реклама кардан ё ки фурӯхт. дӯстони азиз, ранги ҳама якамон видеои хушрӯш карда дар ватсаби мо равон кунед. Иншаалло ки реклама карда дар муддати кӯтоҳ, яъне ки дар ҳамин 2-3 рӯза рекламаш мекунем, шуморо фурӯхта медиҳем. Фақат хонаҳотона дӯстон бо нархи арзанда, яъне ки ба ҳамон нархҳошон арзанда монад ки одамои харидорам шуморо занг бизананд, срочно хонаҳотона дар фурӯш монед. рақамҳои ватсаби мо дӯстони азиз 911 32 43 44. дар ватсап метавонед нависед, любой чиз доред рой кунед, реклама карда иншоалло ки фурӯхта медиҳем. лайкҳоро бизанед, раҳмат барои дастгиритон. дӯстони азиз, ҳафтумин эълони мо хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи Вахш, деҳаи Лолазор, Шохроҳи Данғара, назди роҳи Данғара. Свет ҳам дорад, оба мехарем, колодес дорад, ҳамаи шароитош 100%, медрои зиндагӣ мекунӣ. нархаш гуфтага ки муомила ҳам дорад. Ягон мошин боша болои иш сум мешавад. нисфи сумшам бита, нисфи дигаша 4 ё 5 моҳ бита мешавад. документош 100% ҳастанд. нархша 115 000 сомониш мегӯяд. 3 дар хона, масоҳати заминаш 15 сотиқ замина. дӯстони азиз, рақамҳои ватсапаш 989 01 28 46 қадим. метавонед ба ҳамин рақамҳо занг мезанед. дӯстони азиз, дигари эълони мо хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб, дар сентри Кӯлоб астай, кӯчаи Қасризода. 7 дар хона астай дӯстон, 16 сотиқ заминай дар наздикии беморхонаи дил ва беморхонаи чашм. бо дар наздикимон гуфтагия 3 мактаб ҳастай, бозори марказӣ ҳаст наздик. хона бо хишти пухта сохтагиай, 2 ошхона, дукони сарторошхона, магазин, 2 канализатсия дорад, назди ҳавлӣ ҳастай. обу свет 24 соата ҳастай. дӯстони азиз, ғайри оби ҳавлӣ, свет доимӣ ҳастай. хонаҳо нормали ремонт, протифи хонаҳо боз як 2 этажа хонаҳои бо семблок навостроига кардаи тамом нашудааст. дарунашда оби 24 соата ҳастай. хулоса дӯстони азиз, нархша гуфтага ки бо маслиҳат бигӯ, хонара 40 сол зиёдтар шидага ки сохтааша, мустаҳкам ягон тарафаш лойдевор нестай. 7 дар хона гуфтем, 16 сотиқ замин дар сентри Кӯлоб. рақамҳо барои тамос 908 82 59 39 қади рақамҳои ватсапшон қади метавонед занг бизанед. ва дӯстони азиз, дигари эълони мо квартираи фурӯшӣ мебошад, қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, назди бозори Гулистон. хонаҳо бо хишти пухта сохтагӣ ҳастанд, перегородка кардагианд. баланди хонаҳо 3 метр мебошад, обу свет дорад. хоб дӯстони азиз, духонагаҳ ҳастай, нархша 170 000 сомониш мегӯяд. соколни этаж мебошад дар шаҳри Ваҳдат, соколни этаж. техпаспорт ҳам дорад, обу свет мушкилӣ нест. нархша гуфтем 170 духонагаҳ. рақамҳо барои тамос баромадан бо соҳиби хона марҳамат дар тариқи номерҳои ватсапшон метавонед занг бизанед. ва дӯстони азиз, инак 10-мин эълони мо хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, ҷамоати Б Бурунов, деҳаи Гулобод. 3 сотиқ заминаи дӯстони азиз, 3 дар хона, аптека, дта дорад, мактаб 300 метр дор мебошад, масҷид хулоса масҷид ҳам дорад.
айхона больница 500 метр дур мебошад. об 4 кадаги астай бо мотор кухни дегдонхона ҳаммом ҳоҷатхона дорад. 3 дар хона, як хона 6 ба 3 хонаҳои дигар, 2 хонаи дигар дарун ба дарун $30,000 мега нархоша. нархи ҳамин хона дӯстони азиз $30,000 мега. марҳамат метавонед дар рақамро экрана муроҷиат кунед. ва дӯстони азиз 11-умин эълони мо замини фурӯшӣ аст, яъне ки ҳавлии фурӯшӣ дар шаҳри Ваҳдат, кӯчаи Исмоилов, деҳаи Исроилобод. гирдаш маҳкам аст дӯстони азиз. ҳуҷҷатош 100% ҳуҷҷат дорад. 6 сотиқ замин мебошад дӯстони азиз. нархша $80,000 сомониш мега. дар шаҳри Ваҳдат, кӯчаи Исмоилов. дар рақамҳои хулоса 6007 рақамҳои WhatsApp дорад ва рақамҳои охираш 4499 қадим метавонед ба ҳамин рақамҳо занг мезанед. дӯстони азиз, дигари эълони мо хонаи фурӯшӣ аст, ки қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб, деҳаи Зарбдор мебошад. 5 дар хона, хона ремонтҳо кардагӣ нестай, хона айни ҳол коробка мебошад. масоҳати заминаш 5 сотиқ заминай. нархи хонара $110,000 сомониш мега дӯстони азиз. дар рақамҳоро экранда 887 84 47 47 қадим метавонед занг бизанед. ва дӯстони азиз, дигари эълони мо хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Бохтар, пешина Қурғонтепа, дар ноҳияи Кӯшониён, Савхози Файзалии 1. дар хона ҳастай, кухни баня, яъне ки ҳоҷатхона ҳастай, гирду атрофаш маҳкам. дар масъалаи обу светиш ҳечи гуфтагӣ нестай. дар хона гуфтем ва 2 сотиқ замин. нархи хонара $260,000 сомониш мега. рақамҳо барои тамос 905 86 66 63 қадим метавонед ба ҳамин рақамҳо занг бизанед. дӯстони азиз, дигари эълони мо хонаи фурӯшӣ аст, хонаи ҳавлигӣ воқеъ дар ноҳияи Рӯдакӣ, ҷамоати Шаҳракӣ, яъне ки Мирзо Турсунзода. хоб повороти фабрика Истиқлол 3 дар пеши хона Садиқ мактаб мағоза. хона иборат аз 5 дар ҳуҷра истиқоматӣ, 5 дар ҳуҷра истиқоматӣ, ошхона, ҳаммом ва ҳоҷатхона алоҳида. масоҳати замин бошад иборат аз 4 сотиқ замин. хона ба ҳама чизу 48 қадим фурӯхта мешавад. нархша $520,000 сомониш мега. марҳамат дӯстони азиз, касоне ки аз ноҳияи Рӯдакӣ хона хар бошед, бо нархи $520,000 сомонӣ 5 дар хона 4 сотиқ замин мебошад. марҳамат, занг бизанед. ва дӯстони азиз, дигари эълони мо хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Бохтар, дар ноҳияи Кӯшониён, кӯчаи Орзуда қарор дорад. хона дар хонаи барак сохта шудааст, гирду атрофаш маҳкам ва масоҳати заминаш 2 сотиқ заминай. нархи хонара $250,000 сомониш мега дӯстони азиз. рақамҳо барои тамос 977 83 06 83 қадим метавонед занг бизанед. хулоса дӯстони азиз, дар ҳаминҷо навори мо ба охир азиз. ҳазор рамати калом барои дастгиритон. агар ҳамаи нарху навор ба шумор маъқултон шида бошад, ҳатман дар таи комментария калимаи беҳтарин бинависед. зиндаву сарбаланд бошед. худованд нигаҳбонтон бошад.